ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва мухлистони канали мо. имрӯз барои шумоён ду гурӯҳ гӯсфандои фурӯшӣ пешлон карда ҳастем. партияи нав барраҳои фурӯшӣ. Дӯстон азиз, дар сари видео ҳама касе як лайк монтон, ин канал ба подписаtsiya кунтон. лайк аз шумо пул намегирад ё ман ба пул наметиҳад. дӯстон азиз, баҳои видео мешавад тамом. баҳои видео лайк ё дизлайк, хулас калом монтон якташе. ҳаракат кунтон, лайкҳои зиёдтар монтон, моям ҳаракат мекунем, ҳамин хел барачаҳо арзона ёфта барои шумо пешниҳод карда мегирем. дӯстон азиз, имрӯзба ду гурӯҳ гӯсфандои фурӯшӣ мешавад. дар якум гурӯҳ дӯстон азиз 10 сар қушхор бара, дар дуюм партия бошад 3 та қушхор ва 7 та солуқ бараҳо фурӯхта мешавад. дӯстон азиз, ин барраҳо қарор дорад дар вилояти Суғ дар ноҳияи Бобуҷон Гафур. дӯстон азиз, ҳозир дидостикитон ин якум гурӯҳ аст. 10 сар қушхор бараҳои гигант. дуруни 10 сарба дӯстон азиз 3 та пародаи хисорӣ ҳай ва 7 та дигар пародаи машчинский парода ҳаст. дӯстон азиз, ҳамаша хурдан, саломатиш ҳама тарафаш беҳтарин. касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат дӯстон, рақамҳои соҳибаш дар поёни экран ҳаст. ватсапам дорад, или прамои занг зада харидор кунтона мешавад. дӯстон азиз, касоне ки оптум харидор ҳастанд, нархҳои оптум ки савдо мешавад, якта дуташ савдо намешавад. дӯстон азиз, касоне ки оптум харидор ҳастанд, марҳамат дӯстон азиз. агар шумо 2 кас 3 кас бошеданд, фурӯхта мегирад. фақат амин 10 та харидор кунтон, баъд тақсим карда гиртон мешавад. дӯстон азиз, синни солошон дӯстон азиз, январский декабрский барачаҳо 5 моҳа 6 моҳа мехел бараҳо. дӯстон азиз, касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат. масъалаи нарху навошон оптум нарх мебарем. дӯстон азиз, якта дута не оптум нархаш дӯстон бо як гапи дигар, ино як оилаанд. дӯстон хел якта дута чиндии гӯсфандо не, ино як оила, як ҷо гаштаи гӯсфандо. дӯстон акун масъалаи нарху навош мегузарем. масъалаи нарху навошон 2150 сомонӣ боз муомила дорад, плюс масъалаи доставкаш бе ягон мушкилӣ. агар шумо территорияи хуҷанд бошедон, агар бесплатни худи ҳамирӯзам доставка кардан мегирад соҳиби мол. агар не пага гӯед, пага доставка мекунад. дӯстон азиз, ин буд партияи якум. дӯстон азиз, қушхорбараҳои гигант барои шумо, барои мол кардан. ино ҳамаш як энаи дӯстон азиз, як ҷо гаштаи гӯсфандо. инак дуюм партияи мова бо 10 та дигар бараҳои фурӯшӣ. дӯстон азиз, дуюм партияанда дӯстон азиз 7 та солуқ ва 3 та қушхорбараҳо фурӯхта мешавад. касоне ки харидор ҳастанд, мана дуюм гурӯҳ харидор кунтон. синни солошон 2 та 3 моҳаша, мондагиш ҳамаш 4 моҳа 4 моҳа барачаҳо. дӯстон азиз, масъалаи нарху навошон 1650 сомон нархҳои аксие ки мондем, успет кунтон, харидор кунтон. 1650 сомонӣ ҳар як дона барра, 7 та солуқ ва 3 та дигар қушхор бараҳо фурӯхта мешавад.